Инам аромат, бачо, ки фураи фурӯшӣ меков, бачо, бале, шумо фураи фурӯшӣ срочно. Дӯстони азиз, Тягач Volvo. Солаш 2008 бачо, сӯзишвориш дизела, 100 зури бадай. Фура хелаки якдаст гаштеса, дӯстони азиз. Тягач Volvo солаш 2008, принсипи рев 2000 диккати балонош 80%, балон дӯстони азиз нав бигем. خب موتور коробкаш мегӯяд расход надорад. Дӯстони азиз, мотораш мегӯяд равған намехӯрад, хадовучаш зурай, документ бучидаги дӯстони азиз, утилизатсия мегӯяд дорад, фура қарор дорад дар ноҳияи Шаҳринав. Дӯстони азиз, бо дуруни фура агар хато накунам, мақсад ки холодильник дорад, яъне ки кондитсионер дорад, барои борҳои раҳои дур бошад. Опшини бохто меписен, опшини селеко дуруда холодильники хеле чи кондитсионер мондагӣ ҳастай. ҳолати балонош зур, мотор дӯстони азиз зур мегӯяд, ҳолаташ нақс. Дӯстони азиз, нархаш 290,000 сомонӣ ҳастай, боз муомила савдои хуб мешуда. Обшим 290-аш мегӯяд, бо муомила мешуда. Қарор дар ноҳияи Шаҳринав бачо, маркаш Тягач Volvo. Дӯстони азиз, ҳамин хел ном, яъне ки фураи фурӯшӣ. Марҳамат, дар рақамҳо шумо занг занед, маълумоти пурраша худтон гиред.